тоҷикистон новобаста ба он ки дар сари қудрати афғонистон гурӯҳи толибон қарор доранд, ин гурӯҳро эътироф намекунад. ба тоҷикони ин кишвар ба ҳар васила кӯмак хоҳад кард. ин нуқтаро Сайҷафар Усмонзода, вакили парлумон ва раиси ҳизби демократи Тоҷикистон зимни суханронии худ дар як ҳамоиши Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон вобаста ба мавзӯи мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистон дар муқовимат бо экстремизми динӣ ва терроризми байналмилалӣ иброз дошт. ӯ ки дар мавзӯи ҳукумати террористии ҳаракати Толибон ва таҳдиди он ба Осиёи марказӣ маъруза мекард, гуфт баъди ба сари қудрати Афғонистон омадани гурӯҳи Толибон ба сари тоҷикони ин кишвар ҷабру мушт зиёд шуд. حکومت ایران 2 روز پیش به اشرف غنی و بیسولا خان معلومات داد که به شما پول در کار است، به شما سلاح در کار است، ما به شما میتیم افغانستان سقوط میکند، ولی هیچ کس هیچ کار کردن نتونست. یعنی که کار تجارت مردم افغانستان همین قدر زور شد، همین قدر بلند رفتن که دولت تصور کردن و همین بدترین کاری که شد تمام جبر و مشت در سر مردم تاجیک آمد در افغانستان. Сайҷафар Усмонзода дар робита ба вазъи тоҷикони он сӯи ому ибрози назар карда таъкид кард ки Тоҷикистон роҳе мекобад ки ба тоҷикони Афғонистон кӯмак намояд. новобаста аз тамоми ҳолатҳо ҳукумат роҳ мекобад ки кӯмак кунад. чикор кунад? мо даста намебинем кадом даста биқабем, даста намебинем кадом даста рост карда биқабад ҳукумат. лекин новобаста аз ин сохторҳои қудрати сиёсӣ давлатдорӣ кӯшиш доранд. масъалаи дигаре ки дар ин ҳамоиш баррасӣ гардид, таҳдидҳо аз Афғонистон ба Осиёи марказӣ буд. дар робита ба ин мавзӯъ Саидкарим Адиб, корманди собиқи хадамоти амнияти Афғонистон, дар аҳди Ашраф Ғанӣ суханронӣ карда вазъи имрӯз ва ояндаи Афғонистон норошан ва ҳукуматдории Толибонро хатарзо маънидод кард. раис ҷамҳури қаблӣ Афғонистон фикр мекард ки ҷуз худаш дига ҳеҷ кас гапа намефаҳмад. ваъда мекард ва ваъдаи худ ҳеҷ вақт амал намекард. ин аз ҷумла мавриде буд ки мо мутаассифона шикаст хӯрдем. дар ҳамоиши мазкур ҳамчунин масъалаҳои зиёди вобаста ба муқовимат бо экстремизми динӣ ва терроризми байналмилалӣ, ҳамчунин чолишҳои муосири минтақавӣ баррасӣ гардиданд. бояд гуфт ки дар Афғонистон теъдоди зиёди тоҷикон зиндагӣ мекунанд. тибқи иттилое ки президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 2 сол пеш зикр карда буд, ҳудуди 46% ҷамъияти ин кишварро тоҷикон ташкил медиҳанд. ёдовар бояд шуд ки қудрат дар Афғонистон тобистони соли 2021 пас аз 20 соли ҳузури нерӯҳои НАТО ба дасти Толибон афтод. то ҳанӯз кишварҳои минтақа ва ҷаҳон гурӯҳи Толибонро ба расмият нашинохтанд ва эътироф накарданд.